Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёри бардоро заминҳои хичона, хонаҳои хичона, мошинои хичона дар мо равон кардан, гуфтанд ки реклама кунем. Бардоро мо имрӯз вақт ёфтем, барои шумо рӯзи ҳамвора нархошона гап мезанем. Марҳамат, видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунем. Бардоро беҳтарин нархҳо айне ки хонаҳои арзон ҳаракат кардем, барои шуморо ёфтем. Марҳамат, тамошо кунед дӯстони азиз ва аз куҷое ки шумо дар хона дар кора дар комментария бинависед ва агар ягон кас чизе ки реклама дорен, хона, мошин ё ягон чи дигар реклама кардан мехоҳед, неми рақамҳода дар WhatsApp-аш бинависед бардоро, мо дар видеоҳои оянда рекламаш мекунем. Ҳамин як дона лайки бепала биҷиқена мерем ака. дӯстони азизам, навора ки сар кардем, бо диққат гӯш кунед. ҳозир як мошина гап мезанам, баъд даи хонаву заминора гап мезанем бардоро. ин мошина десем бардоро Opel Vectra I, соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моториш 1.8 паррастои будай. Коробка механик, ана 9 моҳи дига ҳуҷҷат дора бардоро. Мошин чашкиёш варид нест, мошин ганда тоза бардоро. Ягон ҷош сварка, ягон ҷош мисол варид кардаги ягон чи нест. И бародар мисол соҳиби мошини худаш дар Россия будай, мошин хона даховай бароям мега ки буфурӯшемаш. Қарор дора мошин дар шаҳри Ваҳдат, нарша 26000 сомонӣ мега. Хай мумкин бо ягон чиша арзон куна бардоро. Не ки состояние мошин зури бад будай. 26000 сомон бардоро, номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба диюм эълони имрӯза. Диюм эълони имрӯзаи мо бардоро як хонаи беҳтарине, нархшам не ки гарини арзонтар айда мисол меарзам ин сумаш қатӣ. гӯш кунем бардор ҷоно. Срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи Учқоз, айгаи Душанбе 12 километр дуртарай. Хона бардоро детаҷаи 7 сотиқ замин дора, 5 дар хона. Ремонтиш 100% инам хел мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ҳуҷҷатхона, ҳамом, оғил, подвал дора. ҳуҷҷатош 100% қариби хонада коллеҷи тиббӣ Учқоз будай. Айраи главни исор бардороя 100 метр даринтарай. Нарша $45000 мега. Ба сомонӣ ҳисоб китобиш кардем бардоро 508000 сомонӣ мешава. Бо арзон ҳам мешаване ки бардоро хонаи беҳтаринай айдаст натене ки $45000, 508000 сомонӣ хона детаҷаи беҳтаринай. ина номерои телефонаш, занг бизанед, бо арзон мекуна. дӯстони азизам, форатон ки видеои нави мара якчимин шида тамошо кунем, бояд бардоро дар канали ма подписатсия кунен ва ҳамин як дона лайки бепила форатон биҷиқед. На форатони чи гап не. Бардоро бисёр нависабден ки аз шаҳри Душанбе хонаи арзон биё. Бардоро ина хонаи фурӯшии заминаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чоргултепа, пишти заправкаи Фирӯзда будай. 5 сотиқ замин, 3 дар хона ва як баня дар диринш кардагиай. ҳуҷҷатхона дора, ремонт дора бардоро. ҳуҷҷатоша 100% кардагиай. раҳш бардоро то хонара асфал будай. айраи Колония 400 метр даринтарай. Нарша 130000 сомонӣ мега. дар шаҳри Душанбе пишти заправкаи Фирӯз 130000 сомон хонаи беҳтарине. ина номерои телефонаш, дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp-ам дора, занг бизанед, маслиҳат кунед. дӯстони азиз, ҳозир хонаи фурӯширо гап мезанем, баъд даи квартираҳоро мегзарем. барои ҳамун ёнбош кунед то охири видеора. бардорои хонаи десен, и ҳам ҳамун точкадай. ҳозир ман гуфтам метавонтона хушугӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чоргултепа, пишти заправкаи Фирӯз дай. бардорои хонара 4 сотиқ заминда дар хонаи времянка кардагия чихеле дастурат десен. ҳуҷҷатхона баня дора, ремонт дора гуфтагия. ҳуҷҷатош 100%. бардоро соҳиби хона гуфтагия ки ҷои зур дай, ана нарша 90000 сомонӣ мега. вай чихел нархи арзон бардоро дар шаҳри Душанбе, пишти заправкаи Фирӯз, ана 4 сотиқ замин дар хонаи времянка, нархиш 90000 сомон. хулоса бепилае. ина номерои телефонаш, имо WhatsApp дора, далши маслиҳата қатъи намяка мекунед. дӯстони азизам, бисёр нависабдем ки аз шаҳри Бохтарам ягон хонаи заминӣ арзон шава бимонем. бардоро ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, 4 сотиқ замин, тарафи Бешкапашта будай. 4 сотиқ замин, дар хона, шаҳри Бохтар бардоро. соҳиби хона мега ки хона ремонт дора, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. духонага, кухни ҳам доштае бардоро, алишам мешава ба ягон квартира. нархша 200000 сомонӣ мега. беҳтарин нархе.
4 сотиқ замин ди дар хонаи беҳтарин дар шаҳри Бохтар бардро 200,000 сомонӣ Али шаҳмешида ба ягон квартира. Хулоса ина номрои телефонаш да ҳамин рақамҳо метавонен занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. Касе тамошо кардеса бигӯ ҳо ака тамошо кардесам давомиш бите шери нар. Бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар 6 сотиқ замин 4 дар хонаи беҳтарин кардагиай. Соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дорад, срочно бардоро пулаш дар кор дед. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол. Ҳамин медрои зиндагӣ мекунӣ гуфтагиай. Варианти Алишира мебинем ба ягон квартира эҳсос боша Алиша мекунем. Ҳамин номрои десен бардоро имо WhatsApp-ам дора, срочно бояд буфрӯшаша бардоро. Номрои телефонаш ҳаст, занг бизанед, хонара 135,000 сомонида бихарен. Беҳтарин нархе бардоро 135,000 сомон дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ замин 4 дар хонаи хишрӯ доштаи чи хеле дастурат десен. Али шаҳмекадай ба ягон квартира. Срочно бардоро пулаш дар кор бдай. Ина номрои телефонаш, занг бизанед, имо WhatsApp дора. дӯстони азизам, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун. Панҷхонага дар 9 этаж қарор дорад 140 квадратни метр будай. Шаҳри Роғун, дом новостройка, хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хона дар шаҳри Роғунай, панҷхонага дар 9 этажаш қарор доштай. 3 хонаш бардоро ремонт дора, баня ремонт дора, кафел задагӣ будай баняша. хулоса бардоро панҷхонага дар шаҳри Роғун дар 9 этаж хай. нархша 150,000 сомонӣ мега. бовар кунем беҳтарин нархай. ина номрои телефонаш, бардоро марҳамат занг бизанед, панҷхонагара 150,000 сомонда бихарен. бардоро мегзарем ба 8 эълони имрӯза. бисёри бардорам нависта буданд ки шаҳри Бохтар квартираи арзонтар бонем. бардори ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа. якхонага дар 4 этаж қарор дорад, 32 квадратни метр, кӯчаи Кайҳонавардон будай бардоро. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад, кӯчаи Кайҳонавардон, доми 5 этажа. И хона дар 4 этажаш қарор доштай, дар наздикии таксиёи Кривой, мактаб, Садиқ, литсеи туркӣ наздикиш будай. нархша 180,000 сомонӣ мега. хай бардоро беҳтарин нарха. якхонага дар шаҳри Бохтар 180,000 сомон. хай мумкин арзон куна. ина номрои телефонаш, занг бизанед. сони азиз, хаста набошен. ин квартира десен бардоро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага дар 2 этаж қарор дорад, 32 квадратни метр, ноҳияи Фирдавсӣ бардоро. дом новостройка, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ана корвонда будай, қариби корвонда евроремонт доштай, полаш ламинат задагӣ будай бардоро. медрои дар хона зиндагӣ мекунӣ. бардоро хай мисол марҳамат на касе ки пули нақд дорем бардоро. ҳамин пула метиву медои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 155,000 сомонӣ будай. ина номрои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанем бардоро. дӯстони азизам, мегзарем ба 10 эълони имрӯза. ҳамун як дона лайки бепла биҷиқен ки овозо гирифт бардоро. агар форатон ки видеои най мара якмин шуда тамошо кунен, бояд бардоринем кнопкаи подписатсияра биҷиқен ва ҳам як дона лайки бепла агар настаренотон соз боша биҷиқен. бардоро ба эълонҳо мегзарем. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. якхонага дар 1 этаж қарор дорад, 25 квадратни метр, тарафи пахтакорш дабдай. домои пешина хона ремонт кардагиай мега. нархша 138,000 сомонӣ мега. бо арзонам мекуна. неки нархи хубай бардоро. якхонага дар шаҳри Хуҷанд 138,000 сомон арзонам мекадай. ина номрои телефонаш, занг бизанед, номрои Тоҷикистонай. дӯстони азизам, ин бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. бахшбардоро я замини дига буда. бардоро мегзарем ба як замини арзони дига. чӣ хеле гуфтам, ана замини хубай, не ки арзонай нархиш. хушрӯ гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ замин дора, 3 дар хонара, фундаменташ рехтагия чӣ хеле дастурат десен. соҳиби замин мега ки срочно пул монда дар кор шидагиай. ана шаҳри Кӯлоб, тарафи ана маҳаллаи Чаманзор. шаҳри Кӯлоб бардоро маҳаллаи Чаманзор. хулоса нархиш 40,000 сомонӣ мега. фундаментош рехтагӣ, ҳамин пул боша, хонара мевардорӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. 40,000 сомон бардоро 6 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб. ина номрои телефонаш, занг бизанед.
дӯстони азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. Касе ки то охири видеоро тамошо кард қадима, дар комментария рақами 1 бинависед. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қадима чақчақ када тамошо кардем. ва бардуро, агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда боша, ҳамун як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. гапто надорам. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. ва касе ки дар канали мо бори аввал тамошо кардесед, нем поёнда кнопкаи подписатсияро биҷиқен бардуро, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. ва бардуро гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда ҳамаи мову шуморо худованд нигаҳбон боша. хитона эҳтиёт кунем бардуро. хайр.